хатсайри навбатии мо чун ҳамешагӣ аз пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе оғоз гардид. ҳоло ки яке аз фаслҳои гармтарини сол тобистон асту мавсими сайёҳӣ, сайёҳон зиёд ба саёҳатҳои варзишӣ ба монанди сайёҳати пиёдагардӣ, кӯҳию кӯҳнавардӣ, шиноварӣ ва умуман ҳар он ҷое ки дар фасли гармон нисбатан салқинтар аст мераванд. ҳамарӯза ва бахусус рӯзҳои истироҳат сокинону меҳмонони пойтахт гурӯҳ ҷамъ шуда ба сайру сайёҳати як-дурӯза ва ё зиёда аз он мебароянд. ҳоло бошад хатсайри сайёҳии мо ба яке аз минтақаҳои сайёҳии мамлакат ромид расид. ҳамагон аз автобус фаромада инак аз ҷараёни сафарашон аввалин аксу наворҳоро мегирифтанд. маконе ки мо қарор гирифтем деҳаи даҳанаи ҷамоати деҳоти ромид мебошад ва аз душанбе дар масофаи начандон дур каме бештар аз 50 километр ҷойгирӣ мебошад. хатсайри сайёҳии варзишии мо аз ҷиҳати душворӣ барои ҳама гуна синну сол мувофиқ мебошад. ин аст ки дар ин сайёҳат моро кӯдакон наврасон, ҷавонон ва пиронсолон низ ҳамроҳӣ мекунанд. дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. айни ҳол мо тасмим дорем ки ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Дургард ба яке аз мавзеъҳои воқеан ҳам зебою тамошобоби дараи Ромид рафта бошем, сафари хуби сайёҳии варзишӣ анҷом диҳем. моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед, зеро мо имрӯз ба он ҷойҳое хоҳем рафт ки то ба имрӯз кам касон ба ин ҷойҳо сафар намуданд. моро ҳамроҳ бошед, меравем. дар воқеъ дараи Ромид ҳамчун яке аз минтақаҳои зебоманзари табиати диёр аллакай дили на танҳо сайёҳону меҳмонони дохилӣ, балки сайёҳони хориҷиро низ тасхир намудааст. мо ҳамин тавр аз миёни деҳаи даҳана гузашта лаблаби ҷӯю дарёча роҳ мепаймудем. гурӯҳи сайёҳон ки аксарашон тоҷикон ҳастанд, аз зебоии дигар гӯшаҳои ҷолиби ватан инак бохабар шуда бо завқ акс мегирифтанд. бо тай кардани қариб 2 километр роҳ моро инак мебоист ин ҷо каме истода пойафзолҳоямонро иваз кунем, зеро роҳи минбаъдаи мо аз дохили дарёча мегузарад. қадам ба қадам мо ба кӯҳҳои сангин наздик мешудем. манзараҳои атроф то рафт зеботар ва асрорангез мегардид. дохили ин дараи ба қавли сангин ки онро аз ду тараф шахҳои бузург иҳота карданду аз миёнаашон оби дарё ҷорист, сабаб шудаю боду ҳавояш салқин ва барои бардоштани аксҳо ҷолиб гардидааст. чуқурии оби дарё аз буҷулаки пой каме болотар ва дар баъзе ҷойҳо то ба зонуҳо мерасид. ҳарчанд тамоми роҳ ба дохили оби дарё роҳ рафтан барои ҳамагон осон набошад ҳам, бо кӯмаки роҳбаладон онҳо низ роҳи обиро бо муваффақиятона убур мекарданд. каме дарунтар рафта моро зарур омад ки аз болои санги канори дарёча гузорем, зеро оби ин ҷо нисбатан хурушон ҷорӣ буд. яке аз қоидаҳои асосӣ дар сайёҳатҳои варзишӣ ин дар ҳама вазъият кӯмак кардан ва боварӣ ба якдигар аст ки дар сайёҳати мо низ риояи ин қоида ба зудӣ эҳсос карда шуд. мо бо кӯмаки ҳамдигар ҳарчанд бо душворӣ ҳам бошад ин садро убур карда роҳамонро идома додем. роҳи мо ҳар қадар зиёдтар идома меёфт ва мо ҳамон қадар бо якдигар ошноӣ пайдо мекардем. тавре донистем
дар ин хатсайр моро якчанд оила низ ҳамроҳӣ мекарданд ва инак истироҳати ҷисмонии фаъолонаи фарзандону набераҳо дар таътили тобистона барояшон фоидабахш хоҳад буд. саёҳат кардан дар табиати диёрамонро хеле дӯст медорам. Хеле вақт буд ки ба сайру гашт набаромада будам ва ин тобистон бошад қарор додам ки ҳамроҳи ҷиянҳоям бо роҳбаладии ширкати сайёҳии дургард ба саёҳати дараи Ромид биёям. Барои ман ва ҷиянҳоям ин сафар хеле писанд омад. Махсусан чунин саёҳатҳо барои наврасон ки аксар вақт тарзи ҳаёти фаъоли ҷисмонӣ надоранд хеле фоидабахш аст. Омадан ба ин ҷо бароям ҷолиб буд. ҳарчанд дар аввал каме душвор буд аз болои сангу дарьё роҳ рафтан, лек бедор шудани ҳиссиёти ҳушёрӣ ҳам як ҷузъи асосии рафтан ба саёҳат аст. Солҳои гузашта қариб ҳар ҳафта ба сайру гашти табиати диёр мебаромадам. Саёҳати кӯҳӣ ва пиёдагардӣ ба ман хеле писанд аст. Воқеан ҳам Тоҷикистони мо кишвари хеле зебою нотакрор аст. ҳоло низ ин табиатро бубинед. тавъами дарьё бо садояш, кӯҳҳо, осмони соф, сабзаҳо, дарахтони мевадиҳандаю сояафкан хеле зебост ва албатта ҳамроҳони хуб низ дар ин миён. ҳамин тавр пас аз тай кардани роҳҳои пурсади обӣ ниҳоят мо ба хушкӣ расидем. бисёриҳо ки хеле вақт шудааст аз шаҳр берун набаромаданду баъзеҳо бори аввал дар чунин хатсайрҳо иштирок мекунанд, монда шуданд ва бо пешниҳоди роҳбалад зери ин дарахтро барои истироҳат интихоб кардем. манзараи ин мавзеъ аз дохили кӯҳҳои шахӣ тамоман фарқ дошт ва ин ҷо табиат аллакай бо рангорангии дигари ба худ хос ҳамагонро шефта сохта буд. дар гирду атрофи мавзеъе ки мо барои истироҳат интихоб карда будем, дарахтони мевадиҳандаи марминҷон, олучаи даштӣ ва себҳои гуногун омад афрохта буданд ва аз паҳлӯ дарёча бо хуруҷ гузашта ба табиати мавзеъ ҳусни дигар зам менамуд. ҳама аҳли иштирокдорони хатсайр аз омадан ба ин ҷо хеле хушнуд буданду бо ҳамдигар гарм суҳбат мекарданд. қисме барои ҷӯшондани чой ҷой омода кардем. чанд нафар барои чидани мармиҷон рафтанд, қисми дигар барои оббозӣ тасмим гирифтанд, зеро ҳанӯз саёҳати мо бо омадан ба ин ҷо ба охир нарасида буд ва боз лозим аст ки 1 километр зиёдтар роҳ равем то ба шаршараи асосии ин дара бирасем, ки барои шиноварии нафарони ҳама сину сол хеле мувофиқ аст. дар ин ҷо то ҷӯш омадани чой мо бо ҳамроҳонамон аз дохил ва хориҷи кишвар ҳамсуҳбат шуда дар бораи таъсироташон аз омадан ба ин минтақаи дараи Ромид ва умуман Тоҷикистон пурсон шудем. ман аз шаҳри Ижевски, Русия ба Тоҷикистон ба хабаргирии фарзандону набераҳоям омадам. 35 сол боз ман дар Тоҷикистон набудам. маротибаи охир дар 19-солагиам Тоҷикистон омада будам. дар ин муддат хеле чизҳо дигаргуна шудаанд. он шаҳри Душанберо бо ин Душанбе муқоиса кардан ғайриимкон аст. ман саёҳатро хеле зиёд дӯст медорам ва ин саёҳат низ ба ман ва аҳли пайвандонам писанд омад. албатта боиси қайд аст ки дар 35 соли охир Тоҷикистон саросар дигаргуна шуда имрӯз боз ҳам дилрабою ободтар гардидааст ва ин ҳама бешубҳа самараи истиқлоли давлатист ки сайёҳони ба ватани ободу зебо ва амну осоиштаи мо меомада хоҳиши дигарбора ба ин ҷо омаданро мекунанд. ба ман ин саёҳат хеле писанд омад. роҳи омадан ба ин ҷо ғайриоддӣ буд. ҳеҷ тасаввур ҳам намекардам. баъзан ҷойҳои роҳ мушкил буд. Тоҷикистон кишвари зебост, ҳамаш бениҳоят ҷолиб. ман мехоҳам ба ин ҷо боз биёям.
ин ҳарфҳоро дар бораи тоҷикистон шунида эҳсоси ифтихори ватандорӣ ҳар шахс ҷӯш мезанад ва мехоҳад саҳме дар ин ободиҳои диёр дошта бошад. пеш аз ҳама саҳми ҳар яки мо тоҷикон дар посдоштани анъана ва расму оинҳои мардумист. фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик аллакай ҳазорсолаҳост ки аҳли башарро бо ҷузъиётҳои нотакрору ибратгирона моили худ сохтааст. ман зодаи шаҳри душанбе мебошам ва тӯли 8 сол аст ки дар шаҳри санкт петербург кору зиндагӣ дорам. ман хеле кам ба ватан меоям. дар 2 соли охир ин маротибаи аввал аст ки ба ватани зебоямон омадам. ҳоло бошад ба ман имконият даст дод ки дар як саёҳати шавқовар ба дараи ромид бо роҳбаладии ширкати сайёҳии дургард ҳамроҳи оилаам иштирок кунам. ба мо табиати ин ҷойро нишон доданд ки аз диданаш кас ҳаловат мебарад. мо дарё ва шаршараҳоро дидем ки боз ҳам ба мо таъссуроти нотакрор бахшид. ман мехоҳам ба ҳамагон иштирок дар чунин хатсайрҳои сайёҳиро тавсия диҳам. онҳое ба ватанамон тоҷикистон меоянд бояд донанд ки тоҷикистон ин танҳо душанбе нест, балки ин кӯҳҳои бузург ва ин табиати дилфиреб аст. тоҷикистон ин кишварест ки шумо дар он дӯстиву меҳмоннавозии тамоми тоҷиконро эҳсос мекунед. минбаъд роҳи мо аз миёни дарахтони мевадору сояафкан ва дарё ба тарафи шаршара идома ёфт. ҳамроҳонамон гоҳе раҳораҳ акс мегирифтанду гоҳе аз дарахтон мева мечиданд. меваҳои ин ҷо воқеан ҳам хеле шаҳдбор ҳастанд, зеро худрӯй буда лаззати табиӣ доранд. ҳамин тавр мо ба назди шаршара расидем. биёндагони азиз, инак пас аз тай кардани қариб 4 километр роҳи ноҳамвори кӯҳӣ мо ниҳоят расидем ба ин мавзеи воқеан ҳам хеле зебо. ногуфта намонад ки дар ин хатсайри мо сар карда аз кӯдакон наврасон то ба ҷавонону ҳатто пиронсолон низ дар ин саёҳати мо иштирок мекунанд ва айни ҳол бошад хеле ҳам бо як шавқу шӯри зиёд ба шиноварӣ машғул ҳастанд. ин гӯшаи табиат бо асрорангезии миёни кӯҳу дарахтон ва сангҳои бузург ба назар хеле ҷолиб менамуд. хусусан шаршараи соф ки аз боло бо хуруш ба поён рехта шир бар ин сафед мешавад ва албатта шиноварӣ дар чунин табиат ва бо чунин шаршараю оби хунуку соф дар фасли тобистон бисёр ҳам гуворост. аз тарафи дигар бошад ин пасманзари зебоист барои аксҳои хотирмон. биёндагони азиз, воқеан ҳам дар тобистон яке аз машғулиятҳои дӯстдоштаи кӯдакон, навратон ва ҳатто калонсолон низ ин албатта ки шиноварӣ мебошад. ва имрӯз як ҷолибияти махсуси саёҳати варзишии мо ин шиноварӣ аст. дар фасли тобистон яке аз василаҳои хушк гузарондани вақт ҳам барои хурдсолон ва ҳам барои калонсолон ин сайру саёҳат ва шиноварӣ мебошад ва воқеан ҳам ин машғулияти дӯстдоштаи бисёриҳост. ҳангоми ба чунин истироҳати фаъоли ҷисмонӣ машғул шудан ҳам рӯҳу равон ором шуда ва ҳам ҷисм фоида мебарад. дар аксар мавридҳо тобистон сайёҳон он маконҳоеро барои истироҳату фароғат интихоб мекунанд ки дарёву кӯл дошта бошад ва ё ба кӯҳҳои ҳамеша барфпӯш наздик бошад. макони омадаи мо низ аз зумраи чунин маконҳои серталаби сайёҳон дар мавсим аст ва бешубҳа маҳз ҳамин аст ки имрӯз моро дар умум 30 нафар сайёҳон бо сину соли гуногун ҳамроҳӣ доранд. ва ҳоло ба ин манзара нигариста бори дигар мутмаин мешавем ки сайёҳат маҳдуди сину сол нест. мо имрӯз ширкати сайёҳии дургард тасмим гирифтем ки ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон дар ҳайати 30 нафар ба яке аз мавзеъҳои зебоманзараи дараи ромид сайёҳат кунем. хатсайри мо имрӯза он қадар мушкил набуд. бинобар ин дар хатсайри мо кӯдакон, наврасон, калонсолон ва оилавӣ барои тамошо омаданд. хатсайри мо аз деҳаи Даҳна сар шуд. қариб ки мо аз қавати кӯҳҳо қариб 2 километр роҳро тай кардем. дар ин роҳе ки омадем аз даруни об роҳро тай карда омадем ва боз роҳҳое ки мисол беобам буд. боз дар ин ҷо мо мушоҳида кардем ва дидем дар ин ҷо боз меваҳо бисёр аст.
чанд намуди мева, меваи малина ҳаст ва боз меваи себчаи ширинак ва боз олуча. хеле ки мебинед дар ин ҷо обозӣ кардем, мақсад истироҳат кардем. пас аз хеле вақт шиноварӣ кардан аҳли хатсайр ба изгоҳи аввалаамон бозгашта каме истироҳат кардем. баъдан бо роҳбарии роҳбаладон қисми бағун доштани дастархон, ҷамъ кардани лавозимоту партоб ва гирифтани аксҳои хотиравӣ пардохтанд. суҳбати мо ҳамроҳон то дер боз идома ёфт. ҳамин тавр бо роҳи омадаамон баргашта аз душвориҳои инак маротибаи дуюми рафтуои осоншуда гузашта роҳ ҷониби Душанбе гирифтем. умедворем ки аз тамошои рафти хатсайри навбатии сайёҳии варзишиамон ба дараи ҷамоати деҳоти Ромид ҳамроҳи сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат таъссуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.